Кӯчаҳои деҳа ва гашту гузори кӯдакон дар болои сабзазори майдони хурди шафати хонаҳои ҳамсоя манзараҳои ҷолиберо мемонад, ки дар он асрори чандин паҳлавонони номвар нуҳуфта аст. Усмони хурдсол, ки ҷуссаи қавӣ дошт, ҳамеша дар лаҳзаҳои саргарми бозии ширини кӯдакона ба низову хархашаи боқувватони кӯчаи худ рӯбарӯ мешуд. Давраи кӯдакӣ ман дар ҳамин ҷо гузаштагӣ аст. Мана ин тарафе, ки ҳозир дар ин тараф мебинед, дар ин ҷа қисмати тарафи дасти рости ман, мана дарҳо он тарафе, ки ҳаст, қишлоқҳое, ки намоён аст, он ҷоро Лолазор мегӯянд. Ҳамин ҷо ман дар вақти кӯдакиам аз ҳамин ҷо сар карда тақрибан то он ҷо як 10 километр аст. Ҳамун ҷо давида ба он тараф ва боз гашта ба ҳамин ҷо меомадам. Мана дар ин теппачаҳое, ки ҳозир ана ман дар ин ҷо мебинед, дар ин ҷо ман камаш да як 20-25 бор биромада, фуромада, дар ҳамин ҷо умуман вай мекардам, машқ мекардам. Майдони васеи назди хонаи Усмон Таваралиев гӯё барои маъракаҳои паҳлавонӣ сохта шуда бошад. Ҷои аввали гӯштингирии ӯ ҳамин ҷо буд, ки ҳам молу гӯсфандонро бонӣ мекарду, ҳам болои сабзаи махмалин бо ҳамдеҳагонаш қувва месанҷид. Рӯзе ӯро бачаҳои бисёр иҳота карда, сарзанишаш намуданд, ки ту гӯштин гирифта наметавонӣ, бо мо бозӣ накун. Ин сухан ба дили Усмони 9-сола таъсири сахт расонид ва баргашту кори пешинаашро идома дод. Давраҳои пеш барои ҳамин гӯштин мегирифтанд, ки ҳамин обу рӯи ҳамун маҳалла ё ки мисол ҳамун район, хайку вақт район буд, набуд, намедонам, ҳамин об рӯи ҳамин баланд шавад, ҳамин бидонанд, ки паҳлавонои куҷо зуранд. Мо аз падаромон мешунавидем, ки ин марди майдон дар майдонҳо майдондорӣ мекард, то ҷое ки мешунавидем, ки аз дигар минтақаҳо паҳлавонҳо меомаданд, аммо майдонҳо бе ами Усмонқул Табаралиев рушд намеёфт. Ҳамира дар ҳар ҷое ки мешид, ҳамира даъват мекарданд, майдондорӣ мекард, обрӯ, номуси ҳамун минтақа, ҳамун деҳа, Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳифз мекард дар ин майдонҳо. Вақтҳои кӯдакӣ дар он ҷо мешуд, бисёр гӯштинҳо дар он ҷо мешуд. Баъдан, гӯем, синфи 10, 9, 10-и ман бисёртар дар ин ҷо гузаштагӣ аст. Дар ҳамин манзараҳо бисёр бисёр қувваозмоӣ мекардам. Усмон аз гурӯҳи паҳлавонон муддате ҷудо шуд. Ба даву този бачаҳои ҳамсоякӯча ҳамроҳ гашта, бозиҳои шавқовари дигарро ихтиёр намуд, вале қалбаш ба ин ором намегирифт. Ҳамеша пеши назараш ҳамон манзараи мудҳиши шикаст ва ронда шуданаш аз муҳити бачаҳои бо ном паҳлавон ҷилвагар буд. Баргашту интиқоми давраи ҳасрати шикастхӯрдаи хешро аз ҳамон рақибаш ситонид ва баъди ин маҷрои ҳаёти наврас ба куллӣ тағйир ёфт. Албатта, буд вақтҳое, ки мисол падарам бисёр худаш ба ҳамин гӯштин, ки бисёр шавқу рағбати бисёр дошт, албатта, ҳамсояро ҷамъ карда, дар ҳамин хона, дар ҳамин ҷа моро бо якдигар гӯштин меандохт, то ин ки мисол бинад, ки фарзанди вай то чӣ андоза вай мисол ба хоҳиши худу ба фаҳмиши худаш ба чӣ ваё расидааст. Биноҳои фарсудаи толори кӯчаки қарни гузашта ва имкониятҳои маҳдуди давраи наврасӣ ба авҷ гирифтани маҳорати паҳлавонии Усмон Таваралиев боис мешуд, аммо он чӣ ки дар замираш ҳамеша шарён дошт, онро мушкилоти мавҷудаи замон иваз карда Наметавонист. Ҳайёҳӯи давраи бачагӣ дар саҳни мактаби кӯҳнаи деҳ хотираҳои неку ибратбахшро дар пай дошт, ки ҳар як лаҳзаҳои он барои Усмони чобуку зирак сабақи бузурги ҷавонмардӣ мегашт. И ай даври қадим омадагӣ гӯштингирӣ дар тоҷикои мо, ана барои нангу номуси аму маҳаллаву аму диёр. Дар он солҳо дар ҳақиқат ҳамин хел чиз буд. Вақтҳое буд, ки мо дар мактаби миёна таҳсил мекардем, хонандаи синфи нӯҳ будам. Дар ҳамин ҷое ки рафта дидем, дар он ҷо бисёр, вақте ки ҳамун солҳо, гӯем, соли ваи Наврӯзро ҷашн мегирифтанд, дар ҳамон ҷо синфи нӯҳ ба модоме ки вай будам, бо калонсолҳо албатта даст ба гиребон шудам. Фазои майдондории Усмон Таваралиев замоне васеъ шуд, ки ӯ дар миёни ҳамдеҳагони худ ва атрофиёни рӯстоҳои ҳамсоя авҷи шӯҳрати паҳлавонии хешро сазоворона муаррифӣ намуда буд. Навраси чолок аз худ калонсолҳоро дучори нокомӣ мекард. Дар болои сабзаи махмалини табиат ҳар як усули хоси варзиши аҷдодиро бемураббӣ такмил медод. Зеҳнаш закӣ буд, ки аз сабқати доиршуда хулосаҳои худу атрофиёнро таҳлил мекард ва барои фардои нерӯсанҷиҳои майдони дигар роҳҳои навро ҷӯё мешуд. Албатта, дар ҳар як, ба фикри ман, ба фаҳмиши ман, мудоме ки ба давра мебурой, аз он ҷо, гӯем, даст кашидан бо ягон рақиб, ин он қадар ба марди чиз вай намекард, мувофиқат намекард. Ҳама вақт ба пеш, ҷавонам будем, каштал ба гиребон бо шахсони бузург мешудем, албатта, ин буд. Ва яке аз беҳтарин йигите аст, ки тантеҳ аст, дар майдон мебарояд, рафтор кирдораш ба мувофиқи паҳлавонӣ медиҳад. Ӯра мегӯям паҳлавон тантеҳ. Гардани ҳамаш доимо мегӯяд, ки ман паҳлавонам, мана Худованд ҳамин офаридагӣ. Барои ҳамин чӣ гуфтанем, майдон ҳар одам баромада наметавонад. Майдонда ҳамон одаме, ки ғайрат дора, дилиш тас дора, меҳру муҳаббати зиёд дар гӯштин дора, вай майдондорӣ мекунад, ҳамтегӣ мекунад. Аз рӯстои кӯчак то ноҳияҳои собиқ вилояти Кӯлоб Усмон Таваралиев ҳамеша масири алоҳидаи омӯзиши паҳлавониро ҷустуҷӯ мекард. Дар ин манотиқ нерӯмандони қавии сарзамини паҳлавонофари Темурмалику Балҷувон, Ховалингу Муминобод мактаби ҷасорати идоракунии майдонҳои паҳлавониро доштанд, ки он дар фасли эҳёи табиат дигарбора авҷи тоза пайдо мекард. На ҳар ки шомили феҳристи беҳтаринҳои майдони намунаи гӯштингирӣ мегашт. Усмон Таваралиев борҳо дар фатҳи пайраҳаи майдони асили гӯштин муваффақ низ гардида буд. Халқро мехост, ки бо дигар шахсиятҳо мо даст ба гиребон шавем, ва ё мехостанд тамошои гӯштинро бинанд, лаззат баранд. Бо як усули ҳалуки айни по баланд бардошта, як партофти хуб кард ва ғолиб шуд. Солҳои 1984 дар Саргазон гуфтаги ҷода гӯштин буд, гӯштини санъатӣ. Ҳамунҷода ман гӯштинша дидам, лекин он қадар аҳамият надодам. Дидам, ҳамин аз се чор каса зад. Ҳар ҷо меомадан, аз Кӯлоб, дигар ҷо, гӯштинои санъатӣ буд. Ҳамунҷода рости гап, се чор каса зад ба гуфтан, ки бача ай Дангарай. Ҳамин ҳис кардам, ки ай ҳамин ноҳияи Дангарай. Баъд як байда 2 сол гузашт, дар Халилнобод ҳамунҷода баромад кард. Рости гап, ман дарода аҳамият додам, ҳамин бача гӯштингир аст. Хай, ҳиссиётам буд, ки на, ҳамин 80 кило вазн дошт ҳамон вақто. Ҳамин соли 84, 80 ки аю зиёд набуд. Ҳамҷада гӯштингирӣ ман хеле гӯштин, Буйдоқов, Буйдоқов буд, Тоиров ӯ буд, ӯ ҳам гӯштин, лекин ин беҳад гӯштини хушингир, барое ки чӣ хел бачаи базеб, вазмин, ҳамин гӯштин мегира, мера, мера, ягон хислат бигем паст баландӣ хокторона. Баъд уҷада ду каса заду дигар нагирифт. Чунин одати маъмулӣ дар гӯштингирӣ мавҷуд аст, ки ҳар касе табақи майдонро ба сарфарозӣ гирифта тавонад, ӯ то майдони дигар ҳамчун фарди шикастнопазир дар минтақа боқӣ мемонад. Ҳимояи номуси дӯстону ҳамдеҳагон, наздикону ҳамсабақон ҳангоми бохт дар майдони набарди гӯштингирӣ фазилати ҷавонмардӣ ва рукни асосии паҳлавонӣ маҳсуб меёфт. Усмонро маҳз ҳамин нанг дар ноҳияи Панҷ водор намуд, ки ба майдон барояд ва аз паҳлавонии худ дигарбора дарак диҳад. Дар асл зур буд, зур буд, варзишгари зур буд. Ҳар ҷое ки майдондорӣ мекард, ғолиб мебаромад. Ман надидам, ки якай Усмонхела касе зада бошад дар ҳамин солое ки майдондорӣ ҷавонимон то имрӯза. Акай Усмонхел хела, хела, хела варзишгари зури зури ҳамин давру замонаш буд. Шунида будам, ки қати Саламшоҳ гӯштин гирифта будааст. Нақл мекард Саламшоҳ, ки ман қатиш гӯштин гирифтам дар ҷои дар Панҷ. Ҳамаи зуро республика қад гӯштин гирифтага вай, ҳамаш. Ин акай Саймаҳмуд қад гирифтага, ина Муҳаббатов Саламшоҳи паҳлавони шинохта буд, и қатиам гӯштин гирифта. Ана Содиқа Бегмади Панҷи қатиам гӯштин гирифтага. Ана ҳамаи паҳлавон қади зурозмоӣ мекард, гӯштин мегирифт. 90, ҳамин 90, 95 кило вазн, қадаш баланд буд, хеле паҳлавони пурра буда. Ӯ вақтҳо ҳамин хел вақтҳое ки буд, ки байни худи ноҳияҳо бисёр баҳс мерафт, баҳсе ҳамин гӯштини миллӣ мерафт. Дар он ҷо бисёр мо бо онҳо вомехӯрем. Сай Маҳмуд мана буданд, Ҷумъахон буд, бо бисёр гӯштингирҳо буданд, ки онҳо ҳам бисёр, гӯем ки, вай гӯштингирҳои беҳад хуб буданд дар он вақт. Усмонқул аз солҳои 80 қади Бурихон Сафар, Жакай Саими Раҳимов машқ медодем. Даманеш паҳлавони номияй вай на танҳо гӯштини тоҷикӣ, ай самбо, ай дзюдо натиҷаҳои хуб нишон додагиай. Беғарз ай натиҷаҳое, ки ӯ аз гӯштин медод, вақтҳое мешид, ки мисол мобайни гӯштини наврӯзӣ мешид, ҳамин аз дигар ҷумҳуриҳо меҳмонон меомаданд. Дар ҳамон ҳолат вақтҳое лозим буд, ки паҳлавонои мо ҳам бурад дар майдон ба зидди ваё рақобат кунанд. Аз ҳамун ҷумла паҳлавоно яке аз онҳо беҳтарин Усмонқул паҳлавон. Ман ин гапҳоро барои ӯ намегӯям, ки шогирди ман вай. Беғарз аз шогирдии ман, беғарз аз ман, ин гапҳоро ба фикрам тамоми одамо медонанд. Ҷавонмарди асилай, ватандӯстдор ҳаст, миллатдӯстдор аст. Бо хислатҳои неки ӯ ҳамин аст, ки як одами мисол камбағал, як одами кам даст мегирад. Агар ба донишу ирфон муҳаббати инсонҳои қавиҷисм бештар гардад, тавъамии ин ду самти муҳим арзишҳои зиёдеро ба бор меоварад. Таваралиев дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ин гуфтаҳоро тақвияти дигар дод ва фазои майдондории гӯштини хешро баъд аз такмилу тавсеаи устодони соҳа фаррохтар кард. Соли 1980 дар донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ бо ҳамроҳ хондем, якҷоя тамрин кардем. Аслан давре ки Усмонқул дар дастаи якачини самбои ҷумҳурӣ баромад мекард, шодравон Бурихон Ҷобиров сармураббӣ буд. Дар бисёр мусобиқаҳо сатҳи республика ва берун баромад мекард. Вақте ки ман дар институти тарбияи ҷисмонӣ мехондам, дар он ҷо албатта Бурхон Сафарович Ҷобиров, он кас ба ман ҳамчун мураббӣ, ҳамчун устод тарзи ваи гӯштиро, бисёр маҳоратҳои, баъзе хислатҳои гӯштиро ба ман вай нишон медод. Бисёр ҷавонмардай, рафтор, кирдор, хислат, ҳамаш аз дигар паҳлавоно фарқ мекунад. То ҳозира қати ҳамун паҳлавоное ки гӯштин гирифтага, ҳамкурсое ки донишҷӯ буданд институт тарбияи ҷисмонида, то ҳозира рафтуомад дора, ҳамонро бисёр корҳода дастгирӣ мекунад. Ҳамин хел хислатҳои хуб дорад. Аз он ҷумла мо ҳам соли 1988 дар шаҳрчаи Кангрут ба якдигар гӯштин гирифтагием, гӯштин гирифтагием, мусовӣ шудагием, не ки ба муносибатҳои мо таъсир расондагӣ нест. Дар замони Иттиҳоди Шӯравӣ дар интихоби беҳтаринҳо имкониятҳои маҳдудшуда мавҷуд буданд, ки ин барои рушд ва равнақ ёфтани маҳорати афроди камтаҷриба ва чеҳраҳое, ки нав аз рӯсто кашф мешуданд, монеаҳои зиёд эҷод менамуд. Усмон мехост, ки ҳамин ҳайатро дар Тоҷикистон мукаммал созад, вале барояш нерӯсанҷиҳои берун аз кишвар танҳо дар замони донишомӯзиаш насиб шуд. Ӯ аз нозикиҳои гӯштини ҷудо ва самбо ки баҳравар буд, ба осонӣ сафи афроди арзандаи меҳанро пурра кард ва дар саҳафоти варзишии хеш низ хотираҳои некро ҷой дода тавонист. Яке аз паҳлавонои номдорае, номдор ҳамин ки мисол дар вазмҳои вазминам гӯштин мегирд. Ӯ маҳалло вазмаш 90 кило буд, на ки паҳлавоно аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон меомаданд 120 кило, 130 кило. Ҷои нанг меомад, мардум мегуфтанд: «Усмонқула бирорен, Усмонқула бирорен». Усмонқул не намегуфт, меромад, на ки толияш баландӣ мекард, ҳеҷ маҳал пушти замина намедид. Исмонқул дар чанд мусобиқаи берун аз ҷумҳурӣ, дар мусобиқаҳои Прибалтика, чандта ба ёдам аст, дар гази Советского хондам, дар ҳамун мусобиқаҳои шаҳри Екатеринбург, хоб, дар Кстово, Перм, дар ҳамин мусобиқаҳо сазовори ҷои намоён шудагист, ки меъёри устоди спорти СССР иҷро кардагиаст. Ин албатта дар солҳое ки Бурхон Ҷобиров шодравон сармураббӣ буд, лекин дар вазми вазмин рақами як будам он кас. Доим дар мусобиқаҳои ҳам гӯштини самбо, ҳам гӯштини миллӣ баромад мекарданд. Союзи турнир мегуфтем, он вақт, он вақт собиқ СССР буд. Онҷо рафта мусобиқаҳо, бисёр шахсиятҳо, бисёр мана бо сарвари худи Бурхон Сафарович ба онҷо сафар кардем, муваффақ шудем. Он соло, чӣ хел гум, он соло солое буд, ки гӯем, ҳамунҷо чор нафари моро ба сборни СССР буда даъват карданд. Онҷо хай бо сабаби баъзе шароитҳои чиз онҷо хел монд. Бисёр буданд, чор нафари моро, ки дар онҷо ҳамон вақт даъват карданд. Оно Суҳроб Аламов буд, дар вазми 68 кило Маҳмад, бисёр вай буд. Умуман чор нафари моро он вақтҳо ба ҳамон чӣ даъват карда буданд, бо сабаби баъзе чизҳо анҷа ҳамин хел шуда монд. Маҷрои зиндагӣ то андозаи роҳи фардои Усмон Таваралиевро дигар кард. Дарки фаҳмиши мушкилоти ҷомеа, тарбияи ҷавонон ва ба вуҷуд овардани оммавияти варзиш нуқоти басо муҳими зиндагӣ буд, ки дар саргаҳи ҳама хушбахтиҳои инсон қарор дошт. Солҳои сарсонии мардуми тоҷик ба фатҳи пайраҳаи аксари меҳандӯстони кишвар монеа эҷод кард, ки дар ин миён исми қаҳрамони филми мо ҳам мавҷуд аст. Не, махсус ами акай Усмон байни паҳлавонда фарқ мекард ай рӯи рафтораш, кирдораш, хислатҳои хубаш. Маъракада боодоб буд, ҳеҷ вақт ягон кас ҷанҷол намекард. Довар чӣ ҳукм мебировад, қонеъ буд, барои вай ҷанҷол накарда мерафт. Ягон ам хеле хислатҳои хуб дошт. То ҳозир ам хеле ҷавонмарди пурра, бисёр ҷавонмарди хуб аст. Миллат дӯстдорай, баъд миллатша дӯст медора, давлатша дӯст медора. Исмонқул гӯштингири хуб буд, бисёр бачаи бадангу номуз, бачаи гӯштингири нағз буд. Нағз гӯштин мегирифт, каси хати мегирифт, мезад, ҳалк мекард, ҳалки берун мекард, ҳалки дурун мекард, сари сағрин мекард. Хай, институти физкультура мехонд, охи гӯштингири хуб буд. Дар шаҳри Кӯлоб, дар стадионаш не, ҳамон назди гостиницада боғ буд. Ҳам боғда як площадкаи волейболу баскетбол, ҳамҷа гӯштӣ шид. Ман ҳамунҷа сардовар будам. Искандаршо раҳматӣ командаш баромад кард, гӯштӣ гирифт, ки ҳамунҷа ҷои аввала гирифт. Барои ин вақте ки охир шид, бояд кубока медодем. Кубока Муриват ба гуфтани дуздӣ кард, кубока бурд. Баъд ҳамин ки раиси комитет ки буд, рафта боз як кубоки наоварда. Баъд мо ҳамонро тӯҳфа кардем Искандаршо, ки командаш ҷои якум гирифт. Барои дигарбора эҳё намудани анъаноти суннатӣ, урфу одатҳои ниёгон, ки гӯштингирӣ як рукни асосӣ маҳсуб меёфт, дар музофот садоқати инсонҳои фозил нақши алоҳидаи худро дошт. Усмони дилбохтаи соҳа аз манзараҳои зебои деҳи хурамзамини Танғара ба гӯшаи алоҳидае, ки ба макони тавлиди бозиҳои олимпии кишвари Юнон шабоҳат дошт, мароқ зоҳир кард ва ин маконро ҷои доимии баргузории тантанаҳои гӯштингирӣ интихоб намуд. Ин албатта чизи таърихӣ, шахсан барои ман чизи таърихӣ ки буд. Бисёр дар ҳамин ҷо, дар ҳамин деҳаи мо ки гӯштино ки барпо мешуд, ман шахсан мехостам дар ҳамин ҷо албатта онро гузаронем, чунки шароиташ нисбат ба дигар ҷо мувофиқ буд барои гузарондани гӯштини миллӣ. Мисол, он паҳлавоное ки, мисол, барои хурсанд кардани онҳо дар ҳамин гӯштини миллӣ, барои ҳамонҳо буданд бисёр. Ҳамин анъанаро 10 сол давом додед? Балки зиёд аз 10 сол, балки зиёд давом додем, чунки дар хуни мо ҳамин аст. Дар гӯем, барои ҳамин мо бисёр мухлиси ҳамин рафта рафта мондем. Барои ҳамин касбияти худамро мехоҳам ҳамавақт бинам ҳамчун собиқадор. Бо ибтикори ин марди меҳанпарвару варзишдӯст ҳар сол ин ҷо паҳлавонони Тоҷикистону Узбекистон, Қазоқистону Россия, Эрону Афғонистон дар рӯзҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ҷамъ меоянд ва мардони дастболои гӯштини суннатӣ соҳиби тӯҳфаҳои олӣ ва мукофотҳои арзанда мегарданд. Ҳамин унсур дар ниҳоди ҷавонон шӯълаи умедвориҳоро ба фардои дурахшони варзиши бостонии мардуми тоҷик афзун намуд ва дар тарбияи насли ояндаи кишвар низ нақши босазо гузошт. Ҳамин хел гӯштино, ҳамин хел, мисол, ки чӣ хел бигӯям, соҳибкоро, ҳамин хел паҳлавоно и бақувват бисёр бошад, гӯштино бисёртар шавад. Ҳар як ноҳияда, мисол, ки панҷ шашта, ҳар як, мисол, ки солда сета чортаи гӯштин шава, иншоалло, боварӣ дорем, паҳлавонои нағз аз ҷумҳурӣ мебарояд, паҳлавонои байрақбардори миллат бисёр мебарояд. И дар ягон мамлакат нест. Барои чӣ нест? Барои он ки ин хел гӯштини тоҷикиро дӯст намедоранд. Мо дӯст медорем гӯштин. Барои гӯштин, барои нанги номус ана ҷону наметем. 200, 300 километр мардум мехеза, мерава. Як мо не, халқ гӯштина дӯст медорад. Ана 10-20 ҳазор одам ҷамъ мешава, гӯштин тамошо мекунанд. Ана барои ҳамаи гӯштина бисёр халқи мо дӯст медорад. Имрӯз Хуррамзамин на танҳо ба макони сабқати паҳлавонони номии кишварҳои ҳамҷавор табдил ёфтааст, балки дар ин росто биноҳои боҳашамату марказҳои фарҳангиву фароғатӣ, муассисаҳои томактабӣ, нуқтаҳои зиёди савдо ва дигар иншооти муосири маъмуриву хизматрасонӣ қомат афрохтанд, ки дар бунёди аксари онҳо саҳми Усмон Таваралиев намоён мебошад. Мероси аҷдодист, ки гӯштингириро ба фарзандон талқин намоем, василаи тарбияи муносибро дарёбем ва дар бунёду гулгулшукуфоии диёри азизамон ҳамчун фарзанди вафодору босадоқат масъулияти бузургеро ба дӯш гирем. Усмон Таваралиев аз зумраи онҳоест, ки ба зебогӣ бунёди гулгашту хиёбонҳои рӯстои хеш Эътибори алоҳида медиҳад. Таъсиси маркази калони савдои Хуррамзамин ва ба кор ҷалб намудани шумораи зиёди сокинони деҳа яке аз иқдомҳои хайри паҳлавони Хуталон мебошад, ки он дар замони соҳибистиқлолии кишвар барояш фароҳам омад. Паҳлавон ҳама одаме, ба фикри ман, ҳама одаме метавонад, ки аввало дили пок дошта бошад, аввало дили пок дошта бошад, ки ба мақсаде ки ман ҳамихел паҳлавон шавам, хубӣ кунам, дасти як каса бигирам. Дуюмаш, ки хайрхоҳ бошад. Сеюмаш, ки ватана дӯст бидорад. Чорумаш, ки нанги номуси миллӣ дошта, миллати хиша дӯст бидорад. Иншоалло, ӯ паҳлавони хуб мешавад. Бисёр шогирдои бисёр дорад, тарбия кардагия дар ҳамин солҳои истиқлолия, дар ободонии мамлакат ҳам ширкат варзидагия, бисёр хизмат кардагия, ҳама тарафа хизмат кардагия, ҳам варзишгар, ҳам бигем дигар самто қатӣ барои миллат хизмат кардагия. Паҳлавони асила, ами варзиш ки биромадагия, то ҳозира мухлисай. Қариб ҳар сол дар ҳам қишлоқи Жартепа маъракаҳои гӯштин ташкил мекунад, тамоми гӯшаву канори республика мераванд. Ҳамун мавсими наврӯзӣ омад, мухлисо аллакай медонанд, паҳлавоно, ки акай Усмон дар Ҷартепа маърака ташкил мекунад. Ташаббусҳои паҳлавони мардумӣ Усмон Таваралиев дар деҳаҳои хурду бузурги ноҳияи Данғара дастгирӣ меёбанд. Мардум аз фазои озоду ободи ватани биҳиштосои хеш шукргузорӣ намуда, идҳои милливу давлатиро бо тантана истиқбол мегиранд. Сокинони деҳаи Булёни Боло ҷашни бо ҳашамати гӯштингириро барои дарёфти ҷоизаи Усмон Таваралиев ташкил намуданд, ки дар ибтидо хидмати пирони кор қадрдонӣ шуд. Ин чорабинӣ дар замири ҳазорон нафар насли имрӯзу фардои меҳан эътимоду қадршиносӣ, ҷавонмардиву футувват доштанро ҷой дод. Барои ҳимояи арзишҳои бузурги милливу давлатӣ, ҳувияту худшиносӣ, худогоҳиву меҳанпарастӣ замина фароҳам овард. Мусобиқае, ки дар аввали баҳор мо мегзаронем, ба ҷоми Усмонқул Табаралиев мешавад, ба ҳисоб меравад. Мо мехоҳем, ки дар ҳамин деҳаи худмон, Булёни Боло, ҷамоати Исмат Шариф, як толори варзишӣ бо ҳашамат ба номи Усмонқул Табаралиев аз ҳамин марди наку мерос бимонад. Паҳлавонони зиёде ҳастанд, ки ман таҷриба дорам, ки аз майдони гӯштин, аз майдони набард, аз махсусан майдоне ки, яъне ки дар гӯштинҳои, яъне суннатӣ паҳлавонӣ мекунанд, таҷрибаи зиёдам мегиранд. Усмонқул беҳтарину гӯем сари китифа мекард, ҳалики мобайни по, пойзанӣ, сари севиҷӣ, ами усулоро ами айхош бедор мекарди, мекард ами корора. Нанг дошт, номус дошт. Барои бой додан и ҳамин ранги бигем, ки як ягон чизи сахта бой медодӣ, ки ҷонта бой метӣ ё ягон чизеро. Ҳамин намехост бой бита. Дар бисёр коро, бисёр маҳаллое мешид, ки бачаҳо қадиш мисол сахт мехестем, баланд мехест, и хафо намесод, гапи хича мешнонд, мефаҳмонд, ки ҳамин кор ҳамин хелай. Бисёр хислатҳои ҷонмардиш беҳад бисёрай. Ай ҳамин сабабе, ки мисоли гап то ҳозира дар мобайни ҳамин мо, мисол, одамои калонсол, тренерҳо, спортсменҳо обрӯш баландай. Ҷавонмардӣ, ҷавонмардӣ биомӯз, зи мардони ҷаҳон мардӣ биомӯз. И Усмонқул ай тамоми ҷаҳон мардиро омӯхтагиай, ҷавонмарди ҷаҳониай. Басо рамзист, ки аз зиндагии ибратбахши паҳлавон Усмон Таваралиев фарзандон низ сабақ меомӯзанд. Мояи ифтихор аст, ки тай намудани пайраҳаи шахсони намуна барои тарбияи насли имрӯзу фардои меҳан нақши босазо дорад. Фарзандон иродатмандӣ, футуввату ватанпарварӣ, эътимоду меҳандӯстиро аз падар омӯхтанд. Кенҷаи хонадон Паншер ном дорад ва ҳамеша завқи майдонҳои гӯштин дар қалбаш шарора мезанад. Ӯ аллакай дар миёни ҳамсолонаш мавқеи худро намоён карда, ба дастоварду музаффариятҳои гӯштини миллӣ, ҷудо ва самбо дар миқёси ҷумҳурӣ шарафёб шудааст. Ман дар ин роҳи гӯштин падарам тарбия кард ва тӯли 8 сол шуд, ки ман дар ин гӯштин машқ карда истам ва медали тилло ва нуқра ҷо гирифтам. Коре ки падарам натонист, ва ман мехоҳам, ки ин корро амалӣ кунам. Хоксор будам дар кор ва машқ кардам дар кор, дар оянда парчамо бардоштан дар Имрӯз ҳанам боварӣ дорам, ки худи ҳами Исмонқул, чеҳраи ҳанами писари хурдиша, ҳами Паншера, боварӣ дорам, ки доимо дар ҳамн суҳбатҳо мешавем, ҳамин илова карда мегӯ, ки агар ҳамин бача то охир ҳами хел тамрин кунад, ҳами хел интизому рафторш бошад, боварӣ дорам, ки ҳам пайраҳое, ки акаи Саймумин гузаштааст, ҳамин пайраҳо ҳамин меравад, мерасад ба ҳам қуллаҳо. Сари акаи Усмонхул бо худаш доим дар он ҷо омада, бо паҳлавонои мо, яъне ки бо варзишгарои мо сабқат мекунанд, қуввозмоӣ мекунанд. Хеле ҳаракатҳои хубам дорад. Ба қарибӣ дар чанд якчанд мусобиқаҳо соҳиби ҷоиза шуд, дастболо шуд. Ман бовар дорам, ки дар оянда хеле паҳлавони хубам мешавад. Мумкин ки сангинвазн шавад, барое ки аз қаду баъсу аз рафториш маълум аст, ки паҳлавони ҷуссааш калон мешавад. Ки сулола барои Усмон паҳлавон шудан меҳнат кардагиай. Я ҳаво паҳлавон нашида, меҳнат кардагиай, ба ҳамин дараҷо расидагиай. Ҳамин фарзандошам, хеш таборшам, касе ки ҳамин майли гӯштингирӣ дора ё ки завқи ҳамин гӯштин дора, фақат ба роҳи меҳнат як натиҷада ноил мешавӣ. Хеле ҳеҷ мумкин нест, яке ҳамин хел гӯштингир шавӣ. Ранги ҳамин акаи Усмон бояд меҳнат кунанд, ҳаракат кунанд, меҳнат кунанд, нангу номус бояд дошта бошанд. Машқ варзӣ ҳам кори осон нест, ҳар кас ира карда наметавонист. Агар ҳар кас ки машқ карда метавонист, қуввати машқа мекард, агар ки тоқат мекард, ҳама паҳлавон мешид. Ман албатта фахр мекунам, ки имрӯз фарзанди ман Паншер дар майдонҳо баромада майдондорӣ мекунад, чунки дар хуни ино ҳаст гӯштин, бояд ино майдондорӣ кунанд. Албатта, фарзандои бародаронам дар ҳамин роҳ рафтагӣ ҳастанд, ҳарчанд ки онҳо ҳозир ёш ҳастанд, дар мактаби миёна таҳсил мекунанд, ба ҳамин гӯштин дода шудаанд. Онҳо ҳам дар гӯштинҳо майдондорӣ мекунанд. Албатта, ин ба шахсан барои мо як фахр аст, ки имрӯз кори моро онҳо давом медиҳанд. Тору пуди гӯштинро дар рӯсто бофтанд ва онро тақвият дода, ба мо мерос гузоштанд. Фалсафаи гӯштину зиндагии барҷастаро қаҳрамони мо аз деҳаи Хӯрамзамин омӯхт. Дарди дили Усмон ором намегирад, то замоне ки Паншер ормонҳои падарро бароварда накунад. Муроди қалби волидан танҳо муаррифии меҳану шуҷоати миллати кӯҳанбунёди тоҷик дар ақсои олам аст. Ба ин коре ки ҳиммат баста шуд, умеди бузург аст, ки хор ба гулдаста табдил меёбад.